Ба пеши мо гӯкҳо мепартояд. Агар кор фанду фиреб бошад, осон аст. Ин аз дасти ҳамамо мебиёяд. Тавонед дар намонед, валекин барои ин доногӣ дар кор, ҳунар дар кор. Аммо ҳунар дар кор. Ҳунар дар дасти мо ҳаст. Чӣ хел дасти ту кушодааст? Кушодани банди даст барои мо мушкил нест. Туро ки имрӯз зодрӯзат аст мебахшам. Як бори дигар ба дастам афтӣ, чунон кунам ки ба халоскар зор шави номард. Акаи Салимбой, акаҷон, акаҷон, охир, охир, баъд аз ин ман ҳам худам. Кас. Вале шумо ҳеҷ вақт ба ман баробар шуда наметавонед. Алвидо. То тура дидам, ҷон, то тура дидам, то тура дидам, ҷон, то тура дидам, то тура дидам, ҷон, то тура дидам, аз ту шунидам, ҷон, аз ту шунидам, то тура дидам, ҷон, то тура дидам, аз ту шунидам, ҷон, аз ту шунидам. Анакнун истироҳат кардан мумкин. Оҳ. Бор як англисиро бурдаму вай $10 ҳадя кард. Ой, $10. Анакнун, анакнун шикамро сер кардан мумкин. Аввал чорта хлеб мехӯрам. О, 2 кило макарон мехӯрам. О, якта сливички мехӯрам. Берите хлеб, покупайте, пожалуйста, свежий, французский. Кому дать хлеб? Только что из них. Как там хлеб? Здравствуйте, девушка. Здравствуй, здравствуй. Вот, вот, почему хлеб? Ну как почему? Хлеб как хлеб, свежий, московский, есть еще черный, на любой вкус. Ну какой тебе дать? Не, вот почему хлеб? Какое твое дело, хлебом торгуюсь? Свежий хлеб. Берите хлеб, покупайте, пожалуйста, свежий, горячий, московский. Ага, девушка Джон, девушка Джон, вот, вот, зачем хлеб? Ну как зачем? Чтобы кушать. Ты что, ненормальный, что ли? Хлеб, свежий хлеб, бери. Нет, девушка Джон, вот, подойдите, девушка Джон. Пожалуйста, не стесняйтесь. Девушка Джон, вот, вот, вот зачем хлеб? Ну чего ты вообще хочешь? Я тебя вообще не понимаю. Нет. Может быть, ты хочешь покупать хлеб, да? Покупать, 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 да, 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 да. Иисус сказал бы, по 5 рублей. Вот только надо разменять твои доллары на русские рубли. Разменять надо. Хлеб. Берите хлеб, покупайте, пожалуйста. Свежий, московский, дорого. Девушка Джон, вот... Ну что, разменял? Нет, ю, вот, сама, сама. Раздевайтесь сама. Зачем хлеб? Чего? Пожалуйста, зачем хлеб? Раздеваться? Да. Сейчас я тебе покажу. А вот, пожалуйста. Будет раздеваться. Сейчас я тебе покажу. Вот бесстыжий. Вот раздеваться, значит, да? Вот бесстыжий. Вот дурак несчастный. Вот бесстыжий. Вот дурак несчастный. Таких, таких надо в милицию сдать. Ты мне в руки попадись, я тебе еще покажу. бача ҳалок рафт. Ман мумкинам ки боз аз як бира нон намонам. Шуд ака, пагоҳ албатта меоям. Гап нест ака, майлаш, майлаш. Акай Сафарали? Акай Сафарали? Лабай. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Ака, ҳа, ако, ака, ман дута диплом дорам. Ягон кори хуб ёфта диҳед? Нашинохтам. Ман Ахмад. Ахмад? Ҳа? Ахмад муаллим. Шумо намедонед ман ки ҳастам. Ман абераи Сино, набераи Хайём. Ман дахриби илми доктори математика. Илми доктори математика? Да, ангушта мубарако. Офарин, муаллим. Лекин мо ба ин дипломҳо каму беш шубҳа дорем ака. Хайр, майлаш биёд месанҷем шуморо. Майлаш, мо тайёр. Ба ман гӯяд ки муаллим, 2 карат 5 чанд мешавад? 2 карат 5 мешавад? 2 карат 5 мешавад, 2 карат 5 мешавад? Мешавад. Ҳа, ҳа, 2 карат 5 мешавад. Ана, 2 карат 5 мешавад. Ана. Маълум, маълум. Маълум мешавад ки 2 карат 5 як 10 доллар мешавад. Ин ҷавобатон қабул. Қабул. Акнун ба ман гӯяд ки муаллим, қонуни дуюми Нютон чист? Қонуни дуюми Нютон? Ин? Ин қонуни дуюми Нютон ин мешавад? Мешавад? Ҳа, ҳа. Ана, ҳозир. Ана, қонуни дуюми Нютон. Ана, ин якум қонуни Нютон. Ана. Ана боз. Ин. Ана. Ана ин дуюм қонуни Нютон. Ана боз. Ана, ин сеюм қонуни Нютон. Ана. Э, муаллим қоил кардед, аммо бо ҷавобҳоятон қоил. Ма қоил ака. Алакун гӯед ки муаллимҷон, шумо ин дипломро чӣ хел ба даст овардед? Ако, лабай. Пули кредиту, пули договору според ягон мушкилӣ нест? Омадан мегирам. Ҳа, яъне гуфтед ки кори серпул ёфтан мумкин буд. Ҳа, бо диплом охир, бо диплом кори серпул мумкин. Ба шарте ки камтар ақл ҳам дошта бошед, муаллим. Ман дорам. Бар майлаш. Кадом намуди техникаро медонед? Техника? Техника, техника. Техника. Ҳа, техника имин. Ана, ҳо ду, а чор. Яъне ду поизу дасти худам. Ана боз, аробачи худам. На, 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 на. Фаҳмо, фаҳмо, техники шумо фаҳмо. Акнун гӯяд ки кадом забонҳои хориҷиро медонед? Англисӣ, франсузӣ, хитоӣ, кадом? Ман фақат як забонро медонам. Кадомашро? Шуд, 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 фаҳмидам, шуд. Мумкин бошад, муаллим, барои шумо фақат як вазифа аст. Агар розӣ бошед, марҳамат, ҳамон вазифа аз они шумо. Малаш, малаш, мо кор. Ин ҳам бошад хазонрӯбӣ рӯи ҳавлӣ. Маъқул? Не, хазонрӯбӣ, не, не, не. Маоши хазонрӯбӣ кам намешавад. Маъқул нашуд? Не, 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 не. Агар муаллимҷон хазонрӯбӣ кори сердаромаду бо ифтихор мебуд, ба шумо ҳамин вазифа ҳам намерасид. Муаллимҷон, ҳамин шумо хаёл мекунед дар Русия пулро корида монданду шумо онро дарав кардед, гирифтед, рафтед? Ин хел намешавад, муаллим. Шахсе ки дониш дораду ҳунар дорад, муаллимҷон, ҳеҷ гоҳ хор намешавад. Марҳамат, дипломҳоятон шумо барори кор. Саломат бошед. Ишкамам. Ду рӯз боз дави гарм нахӯрдам. Ба куҷо рама? Ақаллан ягон кас ягон кор мефармуд. Ин тараф, он тараф давида гарм мешудам. Э, Худоҷон, маро барои чӣ инҷо равон кардӣ, а? Работа есть, девушка? Ты присмотри за пирожком, я быстренько приду, хорошо? Одну ешь, только остальные не трогай. Эй, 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 что ты делаешь? Ну-ка, ну что ты делаешь? Что ты делаешь? Ну, дармоед несчастный! Ты все съел? Ты съел моих пирожков? Да что ты наделал? Это были мои последние пирожки! Деньги есть? Нету! Милиция! Меня обокрали! Милиция! Меня обокрали! Спокойно, граждане, спокойно, успокоились! Так, все, тишина, тихо! Товарищ милиционер! Что случилось? Он съел всех моих пирожков! Это были мои последние пирожки! Он что, насильно взял? Да нет, я на минуточку отошла. Он съел всех моих Он просто пирожков. Так взял и съел, да? Получается так. Но это были мои последние пирожки. И я теперь как буду до дома доехать? Так, все, спокойно, спокойно. Машенька, спокойно. Все, тихо, Маша. Ну, мужик, деньги есть. Деньги есть, говорю, деньги. Деньги нету. Пусть найдет, я ничего не знаю. Еще как заплачет. Так, Машенька успокоилась. Так, все. Откуда? Откуда будем, мужик? Я Таджикистан. Что? Из Таджикистана? Да, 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 да. Так бы сказал. Машенька, я там служил. Знаешь, какой край Таджикистан. А природа какая, успокойся, просто красотища, ну, мужик. Тебе повезло, тебе повезло. А Таджикистан хорошо? Да, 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 да. Прекрасно, прекрасно. Ну все, Машенька, иди сюда. Ты стой, мужик. Машенька. Ну, товарищ милиционер, так, ну все, я теперь как буду до дома. Машенька, ну-ка посмотри на меня. А теперь туда посмотри. Смотри, какой мужик, а. Смотри, какое телосложение. Машенька, может тебе по дому домработник нужен? Ну, подумай. Идея-то неплохая. Угу. Это получается компенсация за пирожков. Вот да именно, согласная. Вот именно, согласна. Машенька, ну что? Ну, будет по хозяйстве помогать. Конечно. Картошек будешь собирать. Еще как. Ну, мужик, а? Тебе повезло. Все, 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 успокойся, успокойся, все. А? Тебе повезло, говорю. Теперь у тебя будет и работа, и крыша над головой. Работа нету. Как теперь есть у тебя работа? Будешь ей помогать, да, по хозяйству. Картошку будешь собирать. Понял? Картошку, идем, картошку, идем. Знаешь, да? Ну все, картошку будешь собирать. А. Картошку. Работа? Работа, да. А, работа буду. Да. Ну давай, возьми тачку. Взял, пошли. Ну, Машенька, забери его. Пойдем, будешь помогать мне. Маша, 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 ты смотри. Только не обижай его. Да обижать не буду, чисто пионерский. Ну ладно, идем, идем. Ана ҷонакам овардам. Чаро кам? Кам не? Як шампанский барои ту. Ана як кило себ. Ана картошка 2 кило. Мандарин. Ана. Ана пиёз. Шуд. Ҳисоб Ай бас. Ҳамсояҳо фаҳмад чӣ мегӯяд? Каман сӯхтӣ ку? Шӯи аввали ман ҳар як меваҳо дар кило меовард. Дида ҳастанд зарплата. Наметиям. Шаба аст, хосият надорад, баракаш мепарад. Медонам ирими туро. Ба дастам натиё, дар устолмон. Бистире. Ана. Каш. Каш, каш. Ана, тамом шуд. Ой, ҷонакум. Камтар ба зану бачаҳо равон кардани будам, намондӣ. Чӣ, ту мана дигар нағз намебинӣ? Нағз мебинаму, охир ба вай бечораҳои дар Тоҷикистон монда омадам, ҷабр охир. Ҷонакам, ба вай бечораҳот фаҳмон, ки ту ҳозир пули ман кати зиндагонӣ мекунӣ, дар хонаву дари ман зиндагонӣ мекунӣ, барои он ки ба онҳо наздик аст сиҳат саломат равӣ, аввал қарзатро мекунӣ. Фаҳмонида будам, лекин гап дар сари он ки қарзи ту ҳеҷ вақт тамом намешавад. Ношукригӣ накун, фоидаи пойзадро тамоман кам кардаям. Охир гӯш кун, Элмираҷон, ман тамоми шабу рӯз мезанаму корро мезанаму ҳамаш ба фоидаи ту меравад, ба худам қариб ки ҳеҷ чиз намемонад. Чӣ хел ман кор мекунам? Ман шабу рӯз мезанаму мезанаму мезанаму. Ҳеҷ надидам, на рӯзада, на шабада надидам, фақат Элмираҷони худам, биё, биё, аз аввал як ҳисоб карда бароем. Сабр кун, сабр кун. $200 қарз гирифта, раҳкиратро равона кардӣ. $200? Хуб. Баъд як моҳ дигар хурду хӯрокро, дару хонаро, пулашро ман додам. $150. $150. Хуб. Барои кори навадро шуштан ошу палов пухта худоӣ кардӣ. Ва инам пулашро ман додам. $50. 50? Хуб. Баъд ба ман ошиқ шудӣ. Камтар как тӯйро ҳаҷ кардӣ. Воқеан 99% тӯяшро ҳардуша ман муҳайё кардам. Ту фақат $100 сарф карди, алос. Ҷамъаш $600. Охир ҳеҷ ҷонакам, маоши думоҳам ин маблағро мепӯшонад ку охир. Ҳа, ҷонакам, қарзи квартираро фаромӯш кардӣ. Ман аз ту $100 не, $50 мегирам. Охир бо вуҷуди ин хеле пул мемонад. Хӯроки ҳар рӯзатро ҳисоб намекунӣ. Ту ланда хӯр. Медонӣ як моҳ чанд пул мехӯрӣ? 250, 300, $400. Наход манам ин қадар баднафс бошам, а? Хӯроки маро ҳисоба намегирӣ, магар моро дигарҳо хӯронад? Малаш, шавҳар шудан ба ту душвор шуда бошад, газан даста чо намондаам. Не, Элмираҷон, гап дар сари инею ман ба як чизи дигар ҳайронам. Чӣ будааст боиси ҳайрони ту? Охир дирӯз сахт ташна будам, ба меҳмонхонаи ту даромадаму аз пешхизмат як мандарин пурсидам ва як мандаринро ба ман доду пулашро ба ҳисоби қарз ба дафтарча навишт. Ин чӣ хел мешудааст? Ман ҳамаи чизро аз бозор бо пули худам харида ба ту занакҷонакам оварда медиҳаму ту онро ба пешхизмат месупорӣ, ман баъд онро бо пул харида гирам? Ха, чаро бепул медодаем? Охир гӯш кун, Элмираҷон, ман дар хонаи занакҷонакам зиндагӣ мекунаму иҷора пулӣ медиҳам. Аз масолае ки ман овардам хӯрок мепазанд, ман хӯрок хӯрда хӯрок пулӣ медиҳам. Яъне ки ман як чизро ду бор мехарам, як бор аз бозор, як бор аз хонаи худам. Охир ин ба ҳисоби калин меравад, калин. Балочи, ту қалинро ҳам медонӣ, а? Барои занат чанд пул калин дода будӣ? Чанд пул дар хона ки хуту пухут сарф карда будӣ? Бепул дар хона хурду хӯрок, бепул ман бар ин зан, як зани чор кас медидагиро соҳиб мешавию бо ношукригӣ мекунӣ. Ман нафаҳмидам ки чиро фаҳмидӣ? Чиро фаҳмидӣ, ҷонакам? Чиро фаҳмидӣ? Нафаҳмидам ки хато кардам. Ба қолаби қарзия даромада мондам ки ҳеҷ вақт аз ин қарзу, аз ин ишқи бемаъниву, аз ин мусофирати дарбадару мардикори ғуломона ҳеҷ вақт халос шуда наметавонам. Хаёлат бача, зангирӣ дар шаҳри мардум осон шуд, а? Гӯш кун, Элмира. Ё аз ҳамин рӯз эътиборан шартномаро дигар мекунем. Зану шавҳари мани ту тамом. Ту шиносномаамро ба ман деҳ, ман дар дигар ҷо кор мекунам ва фақат барои кандани қарзам ба ту пул медиҳам. Тамом. Тарсонде. Отлично тарсонде. Аз имшаб дар тахона хоб мекунам. Ана, ана, як сер пули касе иҷора кофта гаштааст. Ту бошад, пас модарро хоби шабадро мебинӣ. Як ду сеимаш ҳамин ки то карзада накунӣ. Ғуломи халқа бар гӯши ман шуда хизмат карда гаштам мегирӣ. Фаҳмидӣ ё зада зада фаҳмонам ме. Чорумашам ҳаст? Ҳаст. Ана. Ҳаст. Як арақхӯриё бас кунаму, як душ қабул кунаму, як лавамро сурхон монам. Як марди кори тоҷик дуюм зан карда мегирад. Чӣ хел? Ана ҳамин хел. Ана имшаб як марди кори гарангро оварданд. Номаш Салим. Ҷои ту ба шавҳар мешавад. Мана таъриф мекунӣ. Соф дили ма, зани хушрӯи ма, ошпази ма нақл мекунӣ. Бояд ҳамин шаб ба ман ошиқ шаваду дуюм